давоми 40 сол боз дар деҳаи санҷидзори ҷамоати деҳоти лоҳотии шаҳри Конибодом беморон аввал ба назди Нусрат Турабоева мераванд. Турабоева агарчи хатмкардаи омӯзишгоҳи тиббии шаҳри Хуҷанд асту ҳамчун ҳамшираи шафқати маркази саломатии деҳа кор мекунад, аммо давоми фаъолияти бисёрсолаи корӣ таҷрибаи зиёд андӯхта, ба гуфтаи сокинони деҳа аз ягон духтури соҳибтахассус камӣ надорад. Ман госпрактика ва детская больница рафтам 3 розанда 6 моҳа бачава переливани кров кардам. Госпрактика рафта гиде ҳами ёқуб манам ту дидани Нусрат шумо брав шумо баъди 45 рӯз омада документ гирифтем бравед шумо хонанда госпрактика мекунед. Ба вақт омда шишинем ҳафтунем омда кораша мекунам, телефон мекунад ки апа ман имрӯз корам буд, омда уколаша кара ҳамҷа мешинам ва дастгирӣ мекунам ки бая мана дастгирӣ мекунад. мо бо Нусрат дар як деҳа калон шудем. ҳама ӯро ҳамчун инсон ва мутахассиси хуб мешиносанду ҳурматаш мекунанд. агар касе бемор шавад рӯз ё шаб нагуфта кӯмак мекунад. ӯ ба мардум саломатӣ мебахшад. табиби донишманду бомаҳорат ва дилсӯзу ғамхор аст. Нусрат Турабоева дар деҳаи Санҷидзор таваллуд шудаву инҷо зиндагӣ мекунад. ӯ баҳри ҳифзи саломатии мардуми деҳа солҳои дароз заҳмати зиёд кашида истодааст. вай бидуни истисно тамоми оилаҳои ҳамдеҳагонашро мешиносаду метавонад ба кадом намуди беморӣ майл доштани ин ё он авлодро ба осонӣ гӯяд. Инсулт бошад 3 рӯз шабу рӯз нигоҳ мекунам, баъди 3 рӯз сони больницава муроҷиат мекунем. ягон то худои шукр инсултомо мурдагишон не амҷа таво 3 рӯз ами хонашанда нигоҳ мекунам, баъди 3 рӯз ҳам больницава рафта хо рафта як лаба бошадам рафта гаштааст. ҳамаш дуруст шуда рафта. маълуми ҷудоям зиндагии хоксор, муомилашон нағз, ҳама тарафа ҳама ҷиҳате соҳи худашоно медонам. мо надонистагии корамо дар онда мепурсем. ҳаводиси охири марзӣ барои Нусрат Турабоеваи қирғизтабор ва ҳамдеҳагони тоҷикаш имтиҳони бузургеро пеш овард. он шабу рӯз ва баъди он ҳам муносибати ягон нафар аз сокинони деҳаи Санҷидзор ки аксаран тоҷиконанд бо ӯ тағйир наёфт, зеро ҳамаи онҳо медонанд ки Нусрат барояшон хидмати зиёд карда истодааст ва ӯ чӣ гуна инсон аст. Конибодом баравам инҷа ва биём ман ба ҳеҷ ки гап задагиш не. Шумо қирғиз гуфтаги гапа ман алло худои шукр шунавидагим не. Миннатдор мана халқа. куҷонда бошад мана иззат мекунад. Мана худои шукр амҷа ремонт карам, ҳамаш омда амҷа якта гапатон гуфта ҳамаҷа омда обод карам рафт. Стежка кад, шағалаша овард, семаноша авес овардан, краскоя авес овард. ҳамаш ба ман ба ёрдам додам, шумо амҷа гаштид, якта ами шумо мондид, мо шумоя дастгирӣ накунем, кия мекунем? Гуфта амҷа омда ҳамаша нағз карам рафт, худои шукр. Ман ҳалқа миннатдор. Нусрат Турабоева Тоҷикистонро ватан медонаду зиёд дӯст медорад ва аз ин ифтихор мекунад.